Ассалому алайкум бародаро, умедворам ҳама кас асозан хубен ва чӣ хеле ки медонен дар канали Сайф Мобайл пастани абзори телефонҳо мешавад. Чӣ хеле ки шумо ай обложкаи видео фаҳмиден, телефонҳо то 10,000 мо имрӯз якчанд телефон дорем, 2, 4, 5 та телефон ай. И телефонҳо нархшон максимум то 10,000 ай ва дар борашон имрӯз маълумот метем ва мебинем ки стоитан ҳамин телефонҳо дар ҳамин нарх ё не. Но гуфтан ҳамуна бародаро ки и телефонҳо зависит ай памята мекунанд. Баъзеҳош памятҳои калон доранд ва ай 10,000 қиматтар меистанд. Барои чӣ и видеоро кардастем? Мақсади и видео барои чӣ ай? Барои ин ки бисёри бародаромон ҳастанд ки дар комментариҳо менависанд ё ки дар директ дар сообщениҳо менависанд ки ҳаста ягон телефон то 10,000 рубла мо бихарем. И видео барои ҳамон одамое ва чиста совет айно мехудмон ай ки шумо метавонед кадом намуди телефона то 10,000 рубла вибр кунед. Агар ҳамин видео шумода маъқул шава, шумо бигиред навқали лайк шапакш кунед, комментарияда бинависед ки видео маъқул ай ва видеои ояндара дар бораи телефонҳое мекунем ки то 15,000 рублан ва ҳамин хел видео мекунем ҳар намуд ки штоб главне шумо вибр карда битонед телефона ба суми мехостагитон. Хати шумо дар канали Сайф Мобайл Сайфулло Динаевай ва видеораҳо сар мекунед, дар бораи телефонҳо камтар маълумот метавонед. Дар ин коробкааш мебинем чӣ гапа чӣ гап нест. ҳамаша чотка ак мекунем ва мебинем ки то 10,000 рубла мо чӣ хел телефон метавонем ки бихарем. Сар мекунем видеора. Пеш ай видеора сар кардан просто намхали ҳеҷ ягон кори қӣ нест. Подписатсия кар, колокольчика гирён ки видеои ояндара пропустид накун ва агар ягон одаме ки бихоҳад телефон заказ кунад, любой намуд телефони нав, ина номероро дестед, ина номерода занг мезанед, ман худам ҷавоб метам ё ки WhatsApp да менависед, ман худам ҷавоб метам. Тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон, тамоми шаҳрҳош доставка дорем, мо метавонем ки телефонҳоро шумо дастрас кунем. Просто занг бизанед ё ки бинависед, мо нархнома роӣ мекунем, маъқултон шуд заказ кунед, роитон мекунем. Бе ягон мушкилӣ иншоаллоҳ дар дастон меравад, телефонҳо мераса ва сар мекунем маълумот дар бораи хеле телефонҳо. Рафтем. Телефони якми мо Realme S51 ай ки дар бораи и телефон ман видео кардагӣ будам ва маълумот додагӣ будам. Метавонед шумо бидроен YouTube канал ябор бидроен видео ҳаста дар бораи ҳамин чиз хушрӯтар, бисёртар, ҳама маълумотош ҳаст, чӣ хел сурат мегирад, чӣ хел камера мекунад, ҳама чизаш ҳаст. Метавонед бидроен тамошо кунед. Realme S51 бинависем просто видеош мебирояд ё ки бидроен YouTube канал сразу видеош ҳаст. Realme S51 телефони якми мо ҳай ва телефони дуюми мо боша Poco S40. Дар бораи Poco S40 ҳамин видео дорем, метавонед ки бидроен тамошо кунед, маълумоти бисёртар дар оҷа ҳаст. Телефони сеюм Tecno Spark 10. Дар бораи и телефон ҳамин видео дорем, шумо метавонед бидроен тамошо кунед. Дар бораи кадомеш ки надорем, ҳозир ман шумода мегӯм. Дар бораи се телефон видео кардагем мо. Spark 10C, Tecno Spark 10C. Дар бораи и телефон мутаассифона дар сайтмон видео надорем ва ҳозир якҷоя мебинем ки дуруни коробкаш чӣ дорад ва характеристикаш чӣ хела. Tecno 10C яке ай телефонҳое ки гарани мардум бисёр гирифтастанаш, буҷетни вариант ай. Бовар кунед, шумо да хизмат мекунед телефон. Ва телефони охирон боша яке ай моделое ки нав буромадай Infinix Hot CI. бо ҳастай ами Infinix Note CI. И боша Hot CI ки нархаш 10,000 рублай. Чӣ хеле ки гуфтем нархи и телефонҳо то 10,000 рублан. Баъзе телефонҳо ҳастанд инҷа арзонтар ва бо баъзе телефонҳо ҳаминҷа ҳастанд ки памяташон калонтаранд, нархҳошон камтар қиматтар. Ва ҳозир дар бораи телефонҳо камтарак маълумот метавонем тез мегзарем. Дар ин коробкааш ноҳӣ мекунем, мебинем чӣ гап чапай. ва шумо метавонед просто нафарад подписатсия кунед сайти ман, ки видеои ояндаро пропускат накунед. ҳама ништияк мешавад. Давоми видео тамошо мекунем ва ҳозир мебинем ки дар дарни коробкаи телефонҳо чӣ ҳастай. Realme S51 и телефон нав буромадагӣ нагуфтан амона. Дар бораи телефон чӣ хеле ки гуфтам видео дорам, телефон нав буромадагӣ. Даруни коробкааш дора чехоли прозрачни хеле сиёҳчоп ки гарани хеле материалаш мада маъқул шудагӣ ва худи телефон ҳастай. Телефон ранги сиёҳ даҳай ва ҳастай ранги кабуташ. Метавонед заказ кунед ва кадомеда ки маъқулай ҳамин телефон метавонед шумо муда нависед, мо рангоша роитон мекунем, кадом рангош ҳастай шумо метавонед бибинед ва вибр кунед. Ва дар инҷа блок ҳастай, қатъи кабел барои заряд мондан.
телефони дуюми мо и Poco S40 ки Poco S40 ду намуд мешава. Ай памят зависит мекунад. Памяти 32 гига мешава ки 6490 рублай ва памяти 64 гига мешава ки 9490 рублай. Метавонед ки заказ кунед. ва дар даруни комплекташ Poco S40 чӣ дорад? Вақте ки ӯй мекунем худи телефонай ва дар инҷа зарядник дорад ва тамом даже чихоламни надорад. тоқа зарядник дорад, мутаассифона чихол надошта. Телефони сеюми мо бошад Tecno Spark 10. дар ин бора мо видеои калон кардагем, шумо метавонед бидроин тамошо кунед агар вақт дошта бошед. ва ҳозир якҷоя бояд бори дига мебинем ки дар даруни коробкаш чӣ дорад. Tecno Spark 10 худи телефон ва дар инҷа дорад хатиш ҳозир кушоем. Пленка дорад ба ҷои зашидни стекло ва дар инҷа талон дорад 12+1, яъне ки 13 моҳ гарантия. Чихол дорад ва яктага зарядник барои заряд мондан. Фикр мекунам ки ҳама чиза барои ин телефон фикр кардан баъд баровардан. Хуб фикр кардан баъд баровардан, чтоб телефон дорои ҳама чиз бошад даруни худи коробкаш. ва ин телефон дорад 64 гига, 128 гига. 64 гигаш боша 8999 рублай ва 128 гигаш боша 9999 рубл. кадоме ки заказ карданияй номерои ки поён даҳай метавонед любое время занг бизанед ё ки дар WhatsApp нависед, мо шумода ҳатман ҷавоб метем. Инаера меган Tecno Spark 10 свети сафедаш. Дигар светош ҳамни ҳастай. телефони чорум бошад Tecno Spark 10C. дар бораи ин телефон мутаассифона мо видеои калон надорем ва ҳозир якҷоя мебинем ки дар даруни коробкаш чӣ дорад. Tecno Spark 10C ҳамни 64 гига ва 128 гига мешава ки шумо метавонед любое время заказ кардан гирен. ва ин телефон яке аз телефонҳое ки талаботаш дар бозори ҳозира гарани бисёрай. барои чӣ? Барое ки телефон ҳам буҷетнияй. ина свети телефон. телефон ҳам буҷетнияй, ҳам телефоне ҳастае ки шумо метавонад любое время хизмат кунад ва зарядаш гарани бад мебарад. ва дар инҷа мебинем дар коробкаш чӣ дорад. чӣ хеле ки медонед, пленка доранд ба ҷои зашидни стекло ва гарантини талон доранд барои 13 моҳ. чихол дорад, зарядник дорад. ина чихолшай ва дар инҷа дорад боз зарядник. ва телефони охирон боша Infinix Hot CI. Infinix Hot CI ин телефони ҳастае ки последнее время ами Infinix биромад ва баъзе телефонҳоиш ҳастае ки ай телефонҳои қиммате ки дар каталог доранд, ай намуда зур кор мекунанд, хубтар кор мекунанд, процессори коркунишон вапше дигаи бадай. ва ин телефон ҳам дорад 128 гига, дорад 64 гига. кадоме ки мехоҳад заказ кардан гирад. 64 гигаш 8999 рублай, 128 гигаш бошад 9990 рубл. шумо любое время метавонед заказ кунед. ина свети сиёҳшай Infinix Hot CI. шумо метавонед любое время муроҷиат кардан гирем. ва дар даруни коробкаш Infinix чӣ дорад? бисёри Infinix-ҳо ҳастанд ки чихол доранд, стекло доранд. мақсад ҳаста Infinix Note C дар дарунаш чихол дорад, стекло дорад, пленка дорад, тамоми чиза дорад. ва ино боша камтар арзонтар ки ҳастанд. ҳамин ҳисоб тоқа зарядник ва пленка дорад барои иҷада пленка дорад барои болои худи дисплей, яъне ки болои экран. ва дигар дар даруни коробкаш ҳеҷ ягон чизи интереси надорад. ва ҷамъ мекунем коробкаерам як тараф мемонем. ҳозир маълумот метаҳем дар бораи худи телефонҳо ва мебинем ки кадоми аи телефонҳо хубтар кор мекунанд, кадомаш процессораш бақувваттар аст. Анбоксинги телефонҳоро тамошо кардем, дидем ки дар даруни коробкаш чӣ гап чапай ва сар мекунем дар бораи худи телефонҳо. Телефон заряднике ки дар даруни коробкаш ҳаст 33 ваттай. основной камераш, яъне ки камераи қафош 50 мегапиксела ташкил мекунад ва дисплейш боша 90 гигагерц ва батарейкаи телефон 5000 мАч дар як соатае ки шумо метавонад свободна як рӯз заряди телефон бибара. ва фикр мекунам корпуси телефонам беҳад хушрӯ омадагиай ва борик буданаш, яъне тинак будани ҳамин телефон гаре намада маъқул шуд.
советую. Ва телефони дуюми мо Poco S40. Чӣ хеле ки дидесен телефон хеле ҳаҷмаш калон ай ва телефон 671 дюйм яъне ки дисплейша батарейка 6000 мАч дар 1 соат ай ки шумо да метавонед ин телефон зарядаш 2 рӯз свободна бибара ва основной камераш бошад 13 мегапиксела ташкил мекунад. Фикр мекунам яке ай телефоное ки шумо да метавонад хеле хизмат кунад ай ҷиҳати зарядшам ва ай ҷиҳати кор карданашам метавонад ки шумо да хушрӯак телефон хизмат кунад. Телефони сеюм бошад телефон Tecno Spark 10. 50 мегапиксел камераи асосии телефоне ва камераи ин фронталнаш бошад 8 мегапиксела ташкил мекунад. Памяти 128 гига 4+4 метавонед ки 4 гига оперативка добавиш кунӣ. Процессори телефон бошад Helio G37. Батарейкаи телефон 5000 мАч дар 1 соат ай ки ин телефон шумо да метавонед 1.5 сутка свободна зарядаш бибара. Телефони чорум бошад Tecno Spark 10C. Яке ай телефоное аст ки талаботиш дар бозори ҳозира гарани бисёр ай, барое ки телефон ҳам майда ай, ҳам зарядаш зур мебара. Камераи основноиш бошад 16 мегапиксел ай, памяти 128 гига, зарядник 18 ватт ай, яъне 20 зарядка. Батарейкаи телефон бошад 5000 мАч дар 1 соат ай ки 1.5 сутка 2 сутка метавонад ки заряд телефон бибара ва ин чиз зависит мекунад ай худи шумо. Ва телефони панҷуми мо бошад Infinix Hot CI. Памяти телефони 128 гига дорад, 64 гига ҳам дорад ва заряднике ки дар даруни худи коробкаи телефон аст 18 ватт ай, 20 зарядка ва батарейкаи телефон бошад 5000 мАч дар 1 соат ташкил мекунад ки смело метавонад шумо да 1.5 сутка зарядаш бибара ва камераи асосиш 13 мегапиксел ай, камераи фронталнаш бошад 8 мегапиксела ташкил мекунад. Дар бораи ҳамаи телефонҳо маълумот додем ва шумо метавонед ки любой намуди телефона то 10000 вибр кунед. Ҳозир мо тоқа дар бораи 5 намуди телефон видео кардем ки то 10000 рубла нарх доранд ва ҳастанд бо телефонҳое ки то 10000 рубла нарх доранд ва мо иҷода ҷудо кардем телефонҳоеро ки на самом деле хизмат мекунанд. шумо яъне ки 10000 просто так даҳавона метавонед телефони хуб мехаред. чӣ ки аввал гуфтем дар бораи 5 телефони маълумот метавонем ки то 10000 рубла месанд. ина маълумотамона додем, телефонҳоро якҷоя тамошо кардем, дидем. одаме ки мехоҳад сурат гирифтан чӣ хел видео мекунад телефон, ҳаминҳоро бибинад, дорем видеои калон метавонем бидроен ҳамҷода ҳамаша тамошо кунем. кадоме ки телефон мехара то 10000 рубла буҷет дора, метавонад ки ай ҳама телефонҳо заказ кунад. бисёртар Tecno Spark 10C ва Tecno Spark 10 ва S51 Realme S51 ин телефонҳое ҳастанд ки хубтар беҳтар кор мекунанд чем дигар телефонҳо ва дар ҷои чорум меиста Infinix Hot CI, дар ҷои панҷум боша Poco S40. метавонед ки любое время заказ кунед, мо шуморо дастрас мекунем. бо қиматонда барори кор агар видео маъқул шидагӣ бошад шумо просто дар комментария бинависед ки маъқул шуд. ма дар бораи телефонҳои видео мекунем ки то 15000 рубла месанд ва мумкин бо дар ҷози савол шавад ки барои чӣ дар бораи Samsung видео нест. дар бораи Samsung барои видео нест ки Samsung кам баромадагӣ A14 ҳаст, A24, A34, A54 ва ё камтар нархошон қиматтар. иншоалло ки дар бораи у телефонҳо видео мекунем. просто дастгирии шумо дар кораи тамом. подписатсияро фаромӯш накунед. бо қиматонда барори кор видеои ояндаро ждат кунед.